Ба номи Худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Дӯстон ва бародарони азиз, хоб, и пирхара дидем, ки мебахшӣ, бобои лайк, бобои лайк, ина диди, бахшиш пурсидим. Ҳаматона дидем, ма бахшиш пурсидим. Ай бобои лайк, бобои лайк, дидем, ки яъне ки ду бор чидай як видеои бемаъне кардеса, як видеое кардесае, ки охи ҳуши мардума ба ҳамун парешон кардесай. Ман ту гуфта, ман туда гуфтаниям, ки бобои лайк, туда гуфтаниям, ки ҳуши мардума ба и то нате, мардума фреб кардӣ, дар бозии дурӯғ даъват кардӣ. Чем ин қадар бемаънегӣ кардан, беномусӣ кардан, бевиҷдонӣ кардан, бибуру ай мардум бахшиш пурс. Мардум ҳар рӯз як видео, як видео карда партофтаесай. Ҳар блогерда лиш намада як қимат видео, як қимат гапай, не ки одамои мада зан задагиам, на гапҳои хуб хуб гап задагиам. Ва муроҷиат ба одамое, ки реклама мекунен, тамоми намуди реклама, фарқ надорад чӣ реклама мекунен, блогеро, чӣ намуд рекламае мекунен, рекламаотона проверка карда бигирен, ки ранги не петух нашен, бо ранги не петух нашен, шарманда нашен. Ҳар шахсияте, ки ай рекламаи шумо фреб мехӯра, ҳатман бироварда бо далел гап мезанам, ки ҳаромхӯро, барои пул шида мардума саргардон накунен. Ва видеои ман барои мардуми баномусай, барои одамои банангай, барои одамои бавиҷдонай, барои ҳар як худозадаву беномусу бевиҷдону беватан нестай. Видеои ман барои одамои банангай, баномусай, барои одамои бавиҷдонай, ки барои як гӯш кардану барои як дидан аллакай мефаҳма, ки дар иҷа чӣ гапай. Ҳамон видеои пешинам 100% доказатае, ки ия шайтони беномуси, бенангай, бевиҷдонай. Ин мехостае, ки ман видеоиро кур кунам. Ира нигоҳ куда, мардума фреб кард, мехостае видеоиро ман кур кунам. Бо агар ки ман намекардам, ким чи гапҳои бемаънӣ. Оли ман барои падари ту якта хушрӯ видео мекунам, ки падари ту бағайрата ё беғайрат, бо далел, бо далел, конечно, бедалел намекунам. Ба ҳамин хотир, петух, биро, ай мардум бахшиш пурс. Ман гапи зиёдӣ гап намезанам. Ман, яъне ки ҳамон одамое, ки муроҷиат кардесиян, яъне ки шикоят кардагиян, мисол акай Фахриддин нав, дигар дигар, аями интернет, ҳамаша интернет гирифтагиям. Ман мемонам, ки барои пирхар чӣ қадар одамо сӯхтагиян, зарал дидагиян ва чӣ қадар одамо муроҷиат кардесиян ва чӣ қадар одамо ашк рехтиян, гирья кардесиян, дар фреб биғалҷан. Ҳатман одамои бозӣ кардагиян, шумоам гунаҳгорен, не ки ҳамин пирхара ба хотири риши сафедаш бовар карда омадиян, бозӣ кардиян. И барои пул виҷдон, номус, хона, дар, зан, фарзанд, ҳама чиро медодай. Уже ма ира фаҳмидем, ки ай. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, одамое, ки шикоят кардагиян оиди ҳамин пирхар, ҳамаша мемонам, гӯш кунен якта якта. Мо навори як мегира. Гапта сар кард дар бораи бобои шайтон. Бобои шайтон, мақсад под ба лави гурра расида, бадбахти ҳаром, нами қариш дорӣ, бас ки корота шайтонита, бас ки худозада. То кая мардума фан мекунӣ? Қатинау маймуни угам буд. Шумо нами кора ташкил кардген, шумо ба кунтон ҷавоб мегӯен. Исунда шумо бадбахтои ҳаром, бо реклама мекунӣ. Ман ахири мошин даймина қати ҳами одамам. Ман имрӯз видеота тамошо кардам, Узбекистон рафтесам. Мардума фан мекунӣ. Ту мегӯй, алҳамдулилло, мусулмонам. Ту мардума фан мекунӣ, тай худо наметарсӣ? Ту чӣ хеле мусулмонӣ, ки мошин дар нигоҳ кунен, мошина бо мошина реклама мекунӣ? Худозада, под ба лави гура расида. Трам бачаҳот як тайнона дода наметавонанд, ки ҳамин кора мекунӣ. Гуда кафан кай, гуда кафан кай, 50 000 ша гирифтадагие, нами ссылка ш партитагие, ки парто, иншолло, 50 000-ра дакарата мезанӣ, Тоҷикистон мерай, одих мекунӣ, дигар намеёсини ғарибӣ. Додари тира? Додари мара фан кагиам, бадбахт, ссылка ш партитагие, ки панҷ бечора асфалт да кор мекуна, бардирои 100 килоара уҷ мекуна, мемона лопатка и рӯзи дроз надасташ, ойликоша гирифта, фандиш када, амро 50 000 ша гирифтагие. И бобо мега, ман як одама ссылка партагим, дига он каза партаги нест. Хелиш нега, ки уже 20 одам ши занг мезана, ссылка партага. Дурӯғ, дурӯғ мега. Дин ама занг зада, мега, ки хай, даро узои худо бахшенеш. Бадбахта инга, ки чӣ мега, дурӯғ, шайтона лаънатӣ, падарат миллион бор налат, твори блогера. Ҳаромӣ бори шайхелӣ мекунӣ. Ами мардуми ғариб я тупоя мардуми ман худман ғариб бачае, ман худман дар Смоленский кор мекунам, не ки ами мардуми ғариб я тупоя ки худозадаи бадбахт агиби чӣ мега? Мега ки ман раис пас бобоҷони қандакам наген, язнаҷоном бигин. Ту нахоҳам хеле гап зани, пот балави гура расида. Ҳаром билад. Не, ура номаш дигар бобои шайтона, номша бобои шайтон гӯем. Аму идибекай, аму кие, аму била ростш мегам ира бахидо. Я ҳаромхӯр будаи. Ту чӣ хел панҷ вақт намоз мехонӣ, ту хонаи худо рафтагӣ, твори оҷир ами ҳукумати Тоҷикистон амиёра хуб мекунам, хел бадбахтора мегира 25 сол, 30 сол метаку правилнашон мекуна. Амира ай пишти шикоят кандан дар коре ки баран маҳкамаш кунанд бадбахта. Рост, рост. Миллиард ту сум кор накунӣ, сар формаи тура бики. Ман мақсад 35 да рафтам, хеле сар формара накардам. Ман ба як сар форма меом, ба як сар форма мегардам, ватан мерам. Вақти ман дар аэропорти Клуб хамидам, ба худо қасам, хеле заминора ма чак мекунам ки ман соқ саломат рафтам, соқ саломат ба ватана баргаштам омадам. Ай бадбахтои ёра фикр намекунанд. Рост, рост, рост. Бародар, ман вая дар ту чӣ гуфтанем? Ами хеле бозиҳо бо дигар намудош мебурад, дигар номо кати мебурад. Ҳамин бозиҳо да одамо бозӣ кунанд. Ака, ба худо қасам, ҳамин гудака хонагиёшон, ман ҳамин гудака Тоҷикистон овардагим, хати ман кор мекунам, оира чӣ хел сума дар карташ гузарондан, мара нагуфтанд. Ай хонашон занг мезананд, ойлукотона гирифтем, мегум, о гирифтем, хай шукронаи худо, хонаро ки мо 80таи ойлук мегирем, ва ми асал дар кор мекунем, 80таи ойлук мегирем. Мега чӣ бай сум рои накай, мепурсим, шегум чӣ ба сумо такиҷо кай, мега ина 20 000 шуда дастмай, 10 000 шуда телефон харидам, 50 000 шуда нам мардак фан кард, мега айди сум гирифт, мегум ко мардак, мега унам мега бобоҷони қандак май. Оли мефаҳмам, ши паат бозӣ кадай, ба худо қасам, ҳам гуда када ҳаминҷа қариб бикушимаш. Ки оли хонагиёшон мега, значит ҳамин бурдаеш дар Москва ахмақшика гаштесай ё сумоша худаш хӯрдесай. Фаҳмо, фаҳмо. Ҳамира илтимос ком, ҳамин ғариббачаҳое ку бугӯш ғариббачаҳора ки я бадбахта, я ҳаромае. Риша хеле накунанда, хеле реклама накунах чав, бадбахт бас кун ҳамин короша. Ай бобо, ай болои ҳамин, ай болои ҳамин бобои шайтон ариза нависанд, шикоят кунанд, ту тавсия метаҳӣ ё не? Ма бо наинҷа ку 8-9 нафарига сағираи тоҷик қати ман кор мекунам, мо ҳамамон ариза менависонем, ватсап дароид мекунем. Фаҳмо, фаҳмо. Бародари азизи, навора диден, навори дигариша бинен, ки яъне ки дигари одама нигоҳ кунем, шикояти дигари одама. Чӣ қадар одам дар фреби ин нархари пирхари мочахар ғалтидагиай, бо ҳаромзодаҳо баъзеҳотон ҳаром хӯрда омӯхта шудагиен. Ҳамон одамое ки ҳақорат мекунен, пули ҳаром қати ба воя расидагиен. Меган ку одаме ки меган ку одаме ки бо пули ҳаром ба воя мераса, бенангу беномус мешава. Анамо бенангу беномус шумоен ки ҳақорат мекунед дар таи комментария. Дигари записамон шикоят кардагиамон. Охи манам видео ма надида будем, ман видео кардам ки накунем бози ино ҳаромо шайтона. Гуфтам маслиҳат кунем, чӣ гапа. Ма лаҳпа гира накунем, оли бо одамое ки ҳамин канал ами хеле бозиҳо да бозӣ караган, аввалда чӣ тавсия метиҳен, ариза нависанд ё ки нанависанд ай болои ҳамино? Намедонам, пеш ки ҳама хол дурӯғ гуфта сумора гирифта рафта, одамо уже қапида, уже иштагӣ мега ё. Ҳеҷ ка қабдагӣ нестам, ҳамаш гаштам видео кара. Видео кара, издеваться кара гаштам, ҳамаш қабдагӣ нестам. Оли мехапам. Сума майда нест ки 100 000 мешуд, 150 000 мешуд, рӯзе ман ҳеҷ намегуфтам, майли мегуфтам. Ман медонӣ, я панҷа гирифтам, я панҷа гирифтам рӯзи ҷумъа. Ба акама гуфтам, биё, биё, зура карда, сума хизма дода, акама подключать кардагим. Баъд акама чора гирифтам. Баъд акам ду ҷиянам омад, иёро баъзи угартон сума хизма дода, иёро подключать кард, ана михал канал бобоя ку қанд бобоя чӣ бобоя канал ҳамро дида будам, и гуфт ки 100% уверенный биёен бозӣ бодроен гуфта, моро ахмақ карданд. Инами Асмана кия ку иям гуфт ки 10 лет 15 лет гарантия есть. Приходите, работайте, гуфта, анами аҳмақ кардам. Суму рӯзи 670 тысяч сӯхтум ман, ака. Ай миллион, ай ним миллион боло? О, ай ним миллион боло. Там аби. Гӯш кардем, бародари азиз. Охи, ҳами одамо ба хотири риши сафеди ҳами охи инами ҳаромзод мардум дар бовариш ки дуромад, мардума фреб кард. Ман ира кимкаё бироварда будум, нишон дода будум, ки ин шайтонай. Не ки бовар накардем, чӣ кор кунам? Ман ин бисёр видеои дароз дур намекунам, фақат далелора мемонам, ки ку ҳама одамои беақл, ку ҳама одамои беақл, ақлшон яке медуромадагист. Монушиша. Кор кард, пулоша бировард, ҳама система кор кард, ягон хел жалоба нест. Ба мугамбаям хест ҳамхелӣ тавсия дод. Ака, нисбати бобо гап занем, агар бобо омад, шишт, дид, бобоя шинос кардам, ҳамин чиз қатӣ. Бобо гапҳои зиёдӣ гап задестед, шумо дар ютуб гапҳои зиёдӣ гап задестед, масхарабозӣ кардестед ва ҳамаи кори шумо кардаги масхарабозӣ аст. Просто камакак серьёзный шавед, гапи серьёзный гап занед. Бобоям чӣ кор кард? Бобо омад, гуфт, ки реклама пул места, хеле намё кардеста, ки пул те, пул те гуфтеста. Ман гуфтам: «Бобоҷон, гӯш кун, ман туда ё ки як бор пул ту мана реклама мекунӣ, ё ки ози як випи нормальный подключать мекунам, та ту нами ҳар рӯз кор кара мегардӣ». Майли, гуфт. Гирифтим, як випи се подключать кардам, 1150 доллар, 1150 доллар, ҳар рӯз 34 долларӣ кор мекард, яъне ки 2500 рубл ҳар рӯз кор мекард. Ба ҳамин бобоям чи, вай мардакам бовар кард, вай мардакам чӣ хеле ки мо бовар кардем дар ҳамин система, ваям бовар кардаги аст. Ваям ҳамин ҳаррӯза вазифаша мекунад. Вазифа додесте, ҳо, вазифаша кард, пулаша додесте, ҳо, просто ҳамина биромад, бобоям гап зад. Ҳозир ако слишком бад, бисёри бад гапҳои бефоида гап задеста бобояму мугамбояму ҳамаша меқафум, я подвалда маҳкам мекунам. Чӣ гуфтаи гапа? Гапҳои бефоидаи гап, ба худо, гапҳои бефоидаи гап. Ягон касе ягон кор кара наметонед ту, мугамбо. Просто вақти пула кор кардӣ, айдуми ман раисҷон, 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 шеф, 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 раисҷон, раисҷон. Вақте ки зурут омад, баъд ина хеле кунак задестӣ. Ман шуморо мегӯям, бародарони азиз, мард нестай дар дунё, вообще нест. Ман намедонам, ба якҷо мард ёбам. Ай 100%, 1% мард мондагӣ, тамом, 1% мард мондагӣ. Гӯш карден, ина ишда чӣ мегӯен, бародари азиз? Дар охири видео ва ман гуфтаниям, ки видеои оянда ин мугамбои лаънатира бисёр одамо гуфтанд, ки барои чӣ мугамбои лаънатира видео намекунӣ? И аллакай айби худша қабул кард. Бародарои азиз, камай одами баномус, камай одами бавиҷдон, ки яъне ки айби худша қабул мекунаву ё зинукша мегира, мегарда як бехакда, ё ке инаи ранги бобоворе кунша маҷуда мешака ранги инаи оре. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, одами баномус банан камай. Ман ира баномус гуфтанӣ нестам, ин мугамбои долбоёба. Ба ҳар ҳол гуфтесам, ки яъне ки охи гуноҳша ки медона, ки гунаҳгоре, хаб кадай гаштай. Ман айту бобои лайк кунтӣ мочахар гуфтаниям, ки биро, ай мардум бахшиш пурс. Як бор ҷавонмардӣ таброр нишон бите ку, ман бибинам, ту чӣ қадар ҷавонмардӣ. Ту ай одамо мардӣ талаб кардесаи, ту як бор биро, ҷавонмардӣ та нишон бите. Ягон гапи зиёдтӣ не, фақат барои даъвати кардагӣ, даъвати дурӯғи кардагӣ барои манфиати худат, биро, истини гап зай, мардум бахшиш пурс. Ман мардаки тираку бибинам. Ту агар мардак бошӣ, тура зан соҳибӣ мекунад. Ту мардак бошӣ, фарзанд тура соҳибӣ мекунад. Ту мардак бошӣ, падар тура соҳибӣ мекунад. Ту ҳаромзод мегардӣ, мегӯӣ, ки э падари дибек, ами дибека дар ҳамин кор дуо додагӣ ҳастӣ. Ман блогер нестам, ки мара дар ин кор дуо бита. Алҳамдулилло, барои ҳама кор дуо метама, лекин именно ҳамин кори ман, ки ман блогер мисол шумо мешуморед, яъне ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ гап мезанам, намедонанд, яъне ки падари ман интернет хати сари кор надорад. Алҳамдулилло, кору фаъолияти беҳтарини хича дорад, ки ай пишти кору бори хичай. Ту бадбахти хонасӯхтаи бевиҷдон хиёл кардӣ, ки ҳама ҳами ранги бачаҳо Хиёл мекунам, чӣ хеле ту падар ҳастӣ, хиёл мекунам ман падарам тарияй пирхар. Э, бимбира, руса беномус, биро, мардбачае, биро, мардум бахшиш пурс. Даъвати дурӯғ кардӣ ва реклама дига накун. Ҳозир оиди рекламаҳо, оиди именно барои Мугамбо одам занг задагия, гуфтагия, ки барои граница пересекать мекунад ку одамуро, барои ҳамун шикоят кардагие, ки яъне ки Мугамбо, э пирхарек, ҳаромзод, реклама кардагии одама, таксира реклама кардагӣ. Ту ҳаромзода Мугамбо, реклама, таксира реклама кардагӣ, такси одама бурда, дар раҳ милиса гирифтагиаша, бурдагия, як сутка маҳкам шудагия ва пули калон гирифтагия, ба ҷавоб штраф шудагиам, пули калон гирифтагия, ба ҷавоб шудагиам. Мугамбои реклама тай барои ҳамин одамое, ки граница пересекать мекунен, кунотуна надаронен, мардума фреб накунен, ки мо 100% ҷавоб метиҳем. Шумо ба худтон ҷавоб дода наметавонед. Куҷо 10 бачаи муҳоҷира мегардем, мегем, мо ҷавоб метиҳем? Шумо худтона ҷавоб дода наметавонед, ҳаромзодо. Бародарои азиз, ба валлоҳи қасам, ҳар коре мекунем, ай дарди дилай, барои миллати тоҷикай, барои бародари тоҷикай, барои фарзанди модарай, барои фарзанди падарай, ки мардуми мо дар фиреби номардон нағалта. Ҳадаф ва мақсади ман ҳамин ай. Барои чӣ, агар не, ман агар ки ман барои просмотр кунам, барои лайк кунам, барои чӣ реклама қабул намекунам? Барои 100 001 рекламара, ба валлоҳи қасам, 100 000 рубл мада предлагать кардагиям, не ки ман қабул кардагӣ нестам. Ба валлоҳи, ба биллоҳи қасам, ман қабул кардагӣ нестам. Барои обрӯ мегӯен. Ман 2 рӯз пеш дар Южный ворота будам, ровно 2 рӯз пеш, рӯзи 16-ум, рӯзи 16-ум дар Южный ворота будам. Ҳамин бачаҳои Южный ворота, ҳазор раҳмат барои ҳаматон. Чанд чизе ки тӯҳфаам доден, ба валлоҳи қасам, ягонта қабул кардум? Чиза хостум бихарам, пулша нагирифтен. Ман чиза қабул кардум? Ай рӯи виҷдон қабул намекунам. Ман бачаҳои Садовод, чандин тош бародаро мерам ҳамуҷа, мисқаи уҷа, алҳамдулилло, бародарои худман бениҳоят бисёре, не ки ҳамон одамое, ки намешиносоншона, мехоҳанд тӯҳфа кунанд, намегирам ҳамон чизоро ман, барое ки, алҳамдулилло, ман ду даст дорум, ду по дорум, ду чашм дорум, кала дорум, алҳамдулилло, кору фаъолияти хуб дорум, ки ӯ пул барои ман ҳеҷ чиз неста ёфтанаш. Барои ҳамин ин гапҳо дар кор нестай. Ба нанг шен, ба виҷдон шен, ба номус шен. Барои реклама мардума саргардон накунед. Рекламаро кардем, ба кунотон ҷавоб диҳед. Видеои ояндаро жда кунед. Салому алайкум.